субҳ бахайр тамошобинони ҳамешагии канали Барсатиҷи ва мухлисони Барселона. дирӯз хабарҳои муҳиме дар бозори трансферӣ алалхусус бобати гуфтушунид байни дастаи Барселона ва тими олмонии Бавария рух дод ва мо хостем ин хабарро ба таври фаврӣ пешкаши шумо гардонем. раванди гуфтушунид, маблағи пешниҳодшуда ва натиҷаи ба дастомада бобати Левандовски дар чанд лаҳзаи баъдӣ. аз шумо чун нарвақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. акнун бошад ба роҳат чинед, оғоз мекунем. дӯстон, канали Барсатиҷи дар Telegram ва Instagram низ фаъол мебошад. аз шумо хоҳиш мекунем ки ба канали мо обуна шуда моро пайгир бошед. хабарҳои тозаро саривақтӣ аз канали Барсатиҷи бифаҳмед. силкаи мо дар зери навор гузошта шудааст. футболи калон баргашт. ба наздикӣ чемпионатҳои аврупоӣ оғоз мешаванд ва дастаҳо барои омодагии хуб дидан бозиҳои дӯстона гузаронида истодаанд. 20 июл Барселона тури худро дар Амрико оғоз мекунад ва бо дастаи Бекхем низ бозӣ анҷом медиҳад. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода бурда ҷолибиятро зиёд гардонед. он ҷо шуморо коэффициентҳои баланд бо бонусҳои гуногун интизоранд. дар 1x регистратсияи осон, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди Барсатиҷи. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. қаблан сару садоҳо бобати гузариши ҳамлагари Баварияи Мюнхен Левандовски ба Барселона хеле зиёд паҳн мешуд. мо низ навори оиди раванди гуфтушунидҳо нашр карда будем. боре президенти бошгоҳи Каталонӣ Лапорте низ гуфта буд ки мо барои харидории Левандовски пешниҳоди худро ба Бавария кардем ва мунтазири ҷавоби онҳо ҳастем. ман шахсан ба Левандовски ташаккур мегӯям ки барои ба даста шомил шуданаш талоши худро ҳамаҷониба карда истодааст. новобаста аз чанд маротиба қабул нагардидани пешниҳоди Барса аз ҷониби Бавария, дастаи Каталонӣ то охир кӯшиш кард ки ба ҳадафи дар пешмондааш расад. охирин пешниҳоди Барселона нисбат ба пешин фарқ мекард ва маблағи қайдкардашуда низ баландтар буд. хулоса шафшаф накарда ба ҷои асосии гап равем. хушхабар ба ҳама ҳаводорону мухлисони Барселона. бошгоҳи Каталонӣ бо ҳамлавари полшагии Бавария Мюнхен қарордоди ҳамкорӣ ба имзо мерасонад. Барселона бо бошгоҳи Бавария дишаб ҳамаи қисмҳои гузаришро музокира карда ба қарори ниҳоӣ омаданд. қаблан ки чанд маротиба пешниҳодҳо бо маблағи 35 млн евро ва 40 млн евро аз ҷониби Барса мешуд қобили қабул набуданд. маблағи гузариши Левандовски ба дастаи Барселона 45 млн евро ва 5 млн ҳамчун бонус эълон гардид. тибқи иттилои инсайдери машҳур Фабрицио Романо, гуфтушунидҳо бо худи футболбоз аллакай чанд моҳ қабл ҳаллу фасл шуда буданд, вале музокирот байни бошгоҳҳо тӯлонӣ давом кард. чанд рӯз қабл дастаи мюнхенӣ тамринҳои пеш аз мавсимро оғоз карда буд ва Левандовски дар онҳо бо дили нохоҳам иштирок мекард. Барселона бо ҳамлавари бомаҳорат, чандкарата нишонзани Бундеслига ва ғолиби мусобиқоти аврупоӣ Левандовски шартнома то соли 2025 ба имзо мерасонад. баъзе манбаъҳо мегӯянд ки муҳлати қарордод 3 сол ва бо назардошти 1 сол дароз кардан баста мешавад. ҳамчунин гуфта мешавад ки Левандовски мехоҳад худи ҳамин рӯз ба Каталония омада маросими ба имзорасониро гузаронад. ин ҳама шитобкорӣ барои он аст ки футболбоз мехоҳад ба даста дар тури амрикоӣ ҳамроҳ шавад. худи дастаи Барселона низ мехоҳад то рӯзи душанбе Левандовскиро расман муаррифӣ созад. баъди ба мувофиқа расидану ба даста ҷалб кардани Левандовски, Барса музокиротро барои сайди дигараш Жил Кунде ҷоннок месозад. дар мавсими гузашта Роберт Левандовски дар ҳайати Бавария дар тамоми мусобиқотҳо 46 бозӣ анҷом дода 50 гол, 35 гол дар Бундеслига, 13 гол дар Лигаи Чемпионҳо ва 2 гол дар ҷоми Олмон ба самар расонида 7 партофти головар ба номаш сабт кардааст. ба ҳамин видеои имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. маълумоти бештар дар бораи гузаришҳои дигари бошгоҳи Каталонӣ дар видеоҳои навбатии мо. дӯстдору мухлиси Барселона ва канали Барсатиҷи бимонед. хайр.